нақша дорад, ки то охири соли 2025 донистанша дар назар дорем ва ҳамин хотир бо эҳтиёт бошен. вақте ки документ надорӣ моҳи феврал ждат накард. салом тамошобинони барномаҳои Сорумон Сафаров. мавзӯи нав пешкаши шумо мегардонем. дар видео лайк гузоштана фаромӯш накунед. агар ягон нафари шумо бихоҳем бидонед ки патенти шумо дар базадани Россия ҳаст ё ки нест, проверкаи патент мекунед. нами номери WhatsApp ки мебирояд бинависонед, 100% мега барои шумо. боз як маҳдудият барои муҳоҷирони таксирон дар шаҳри Москва. ронандагони муҳоҷир дар шаҳри Москав акнун танҳо бо донистани мавқеият ва ҷойҳои пойтахт метавонанд дар ин шаҳр фаъолият кунанд ва ё ба кори худ идома диҳанд. дар ин бора Сергей Собянин, шаҳрдори Москав, қарор имзо намуд. аз ин баъд ронандагони муҳоҷир бояд донанд ки истгоҳҳои метро, роҳи оҳан, беморхона, мактабҳо, муассисаҳои ҳукуматӣ ва фарҳангӣ дар куҷо ҷой доранд ва чӣ тавр ба ин биноҳо бояд метавон расид. яъне ки дар назар доранд ҳар як одаме ки таксӣ кор мекунад бояд ҳамин адресҳоро хуб бидонад. бояд бидонад ки чӣ хел ба ҳамуҷа мақсад мусофирҳоро бара бирасонад. ҳамин чизҳоро дар назар доранд. бинобар муқаррароти нав, ронандагони тирокаш дар Москав аз санҷиш мегузаранд ва барои надонистани маълумоти зикршуда ронанда 5000 рубл ҷарима таъин карда мешавад. ва инчунин барои ин чизое ки мо номбар кардем, шумо аз санҷиш мегзаред. вақте ки санҷиш мекунанд надонен ҳамин чизҳоро, ҳамин адресҳоро, баъдан шумо ҷарима меспоред ба миқдори 5000. расонаҳои русӣ хабар доданд ки ҳукумати шаҳри Санкт Петербург ҳам нақша дорад ки то охири соли 2025 фаъолияти хориҷиёнро ба ҳайси кирокаш манъ кунад. дар як соли охир, аз соли 2024 то инҷониб Думаи давлатии Русия 34 дона тарҳу қонунеро қабул карда ба вуруд, иқомат ва кори муҳоҷирон дар ин кишвар маҳдудиятҳои зиёд ворид намуд ва онҳоро ҳарчи бештар ба як қишри беҳуқуқ табдил доданд. гуфта мешавад ки дар ҳамин вақтҳое ки пешкаши муҳоҷирон мегардад, мақсад масъалаҳое ки тағйирот мешавад ё қонунҳои нав мешавад, бояд ин чизҳоро ҳар яки шаҳрвандои хориҷӣ риоя бикунанд то аз қаламрави Русия депорт чо накунанд. махсус ҳозир ҳамин маҳдудияте ки мо дар бораш гап задем, бениҳоят як чизи даркорие барои шаҳрвандои хориҷие ки дар Русия кор мекунанд донистанша дар назар дорем. ва ҳамин хотир бо эҳтиёт бошен. ҳар чизеро ки меомӯзен, аз худ мекунен, и ба фоидаи худтон мебошад. зиндаву сарбаланд бошен. комментарияҳои шуморо мехонем, ба саволотон ҷавоб мегардонем. бародаро, касе ки мехоҳад границаи Қазоқистон бирава, одамои бовариноқатӣ и одамо худшон шуморо граница мегзаронанд. номерошон мебирояд, зангшон бизанен, айдари хонатон мегиранд, мебарандтон. рустам нависонда: ассалому алайкум акаи Сорумон. мара рӯзи 30 май картаи банкма маҳкам карданд. занг задам, меган картаи тира МВД маҳкам кардагиай. мега дар реестр ғалтидагиай номтон. гуфт МВД. брен моҳи март охираш ғалтидагӣ бидай. ман моҳи апрел да павказ 1126 документ кардам. патент ма гирифтам бе мушкилӣ. ман МВД бирам, ягон мушкилӣ намешава ака? хидмаи реестр бирорам то сентябр ҳастай ку? не, ягон мушкилӣ намешава. МВД Русия картаҳоро, симкартаҳоро маҳкам карданаш сабабаш ҳамин буд ки шумо бе документ гаштагиен. павкази 1126 нафарои патент гирифтанд ки бе патент тӯли чандин вақтҳо гаштагӣ буданд. шумо яъне ки аз ҳамун ҷумлаи одамо мебошен. ба ҳамин хотир шумо мерем ба шуъбаи маҳаллии зистон, ба ҳамун участкови рамтоҳатон мешава, муроҷиат мекунен ва мегӯен ки ман павкази 1126 документҳома 100% кардам. як мисол ариза менависонед, тафтиш кардам, мебироя МВД Русия. баъдан метавонанд ки ҳар чизеро ки аз номи шумо маҳкам кардагиянд кушода кунанд ва дубора иҷозат диҳанд. баха нависондай: салому алайкум акаи Сорумон. мегӯен дар комментария нависен, ман ҷавоб метиҳам. ман чанд бор навиштам, ҷавоб надоден. имкониятш бошад ҷавоб медоден, ака пешакӣ раҳмат. дар бораи аннулировать патент аз МВД як маълумот медоден. бахшиши зиёд касе ки ба саволош ҷавоб намегирад. бисёри вақтҳо саволҳои такрориро мо кӯшиш мекунем ки нахонем, то барномаҳо як хел мегзара. баъзе нафарода мумкин нафора ҳамин чиз. барои аннулировать шидани патент як сухан дорем, мегӯем ки патент ки аннулировать шид, шумо ягон роҳе надорем ки ӯро бигирем, мисол аз сари нав аммо аннулировать ҳона нест кунед, як сол ждат мекунед. вақте ки аннулировать шид, аз ҳамун рӯзи шидагиш то як сол ҳисоб карда, баъди ӯ метавонед ки бо аз сари нав патент бигиред ва ҳуҷҷат бикунед. мустафо нависондай: салому алайкум акаи Сорумон.
ман моҳи феврал тоҷикистон мерам. Документҳом тамом мешавад. ман чӣ хеле тоҷикистон ба Москва биём? илтимос мефаҳмонден. моҳи феврал тоҷикистон мерам. яъне ки моҳи феврал, оли моҳи феврал бародар дар ким ҷой дар бораи моҳи феврал худат савол додестай. вақте ки документ надорӣ, моҳи феврал ждат наки тибқи укази 1126 ози ту мерай рафта ба сахр ва муроҷиат бикунӣ ва бе ягон проблема батра мақсад иҷозат метиҳанд ки документота 100% кунӣ ва бигардӣ. баъдан бо барои даромаду буромади худат ин чиз плюси хича дорад. мансур нависонда. салому алайкум акай Сорубон. хизмати ҳарбӣ буд шуда ё ки не? дар аэропорти Душанбе проверка мекунанд. даъваткунӣ ба хизмат хеле шид ба анҷом расидагия, нақшарам пура 100% иҷро шудагия. Бобохонов нависонда. салому алайкум акай Сорубон. барои телефони нав гардондан депортмон карда бошанд 10 моҳ шидай. барои чиза аниқ кардан шумо метавонед ҷои шиноснама ва раводид ки воқеъ дар шаҳри Душанбе бинои шуғли аҳолида қарор дорад, отпечатки месупорем, паспортона пешниҳод мекунем, ҳамаша барои шумо мегам. Маъмуродов нависонда. салом акай Сорубон. одаме ки ай карона қарздор боша то 500 000 метавона ки граница брава биёя. илтимос ҷавоб диҳед. вақте ки қарз гирифтагиен шумо ва ҳамура сари вақт пардохт кардесен, мисол саркашӣ накардесен аз супориданаш, вақти баромади шумо ягон мушкилӣ намешавад. вақте ки пардохт накардесен, мақсад саркашӣ кардесен, барои аз Россия баромад то ҳатто шуморо метавонанд ки барои миқдори пули калон запрет мемонанд ки аз Россия баромада метавонед то вақте ки ана пула пардохт накунед. ҳар чизеро ки сари вақт кардесен, тибқи қонун саркашӣ накардесен, мушкилӣ намешавад. зинда ва сарбаланд бошен. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. саволотона бинависонед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.